ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор як чанал мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошиниҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамаш шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ маркаи мошин рӯй карда, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номер мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Фақат мошинои фурӯшӣ ҳамашон срочна. ҳастаи Opel Zafira бо нархи арзон срочна. ҳастаи Zilloи самосвал 209 барои бор кашидан. Daewoo Matiz ваз 21099. Daewoo Tico, дута Daewoo Tico дӯстони азиз срочна фурӯшӣ. Opel Astra дар коди фи Хетчбек срочна. Daewoo Nexi бо нархи арзон. Toyota Camry 2 бо нархи арзон. Opel Caravan дӯстони азиз светои British Airways бо нархи арзон срочна. ҳастаи Hyundai Staris мошинои борка, яъне ки мусофиркаш. ҳастаи Opel Vectra A бо нархи арзон. ҳастаи Toyota Mark II дӯстони азиз бо нархи арзон ҳастаи сечкаҳои авто ва сечкаҳои простой бо нархи арзон ва мошинои Россия ҳам ҳастаи ва курси имзо 121 сомону 5 дирҳам навора самаги маромат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастаи дӯстон ки срочна фурӯшӣ бо нархи арзон ва срочна мошин як даст гаштаги срочна фурӯшӣ. Opel Astra G соли 461999 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ. мотор 1.6 литра, коробка механика, сайсани мошин мегад чотка бадад, мошин мегад як даст гаштаги 5-6 сул мегад, мошин мегад як даст, салон мегад тозакай, краскаша хай десен мошин, ҳуҷҷаташ 7 моҳи дига дӯстон азиз, яъне ки 8 моҳи дига ҳуҷҷат мондаги астае. хоб 4 та балон мегад, пачкай мошин мегад 1-6-7 солай як даст гаштаги. Аям аввал обши мошин як даст гаштаги мошинча идеали сайсани, яъне ки тозаи бада мегад срочна фурӯшӣ. Наша нархи арзон меган срочна. нархи мошина мегад 43000 меган, боз камтарак муомила мекунем мегад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз, дар ҷалҷами пешина дӯстони азиз. шаҳри Душанбе ҷалҷами пешина дӯстони азиз. 43000 сомон камтар муомила мешавад. ҳуҷҷат утул мақсад баломаш как надай. хоб ин ҳами рақамҳо мегафони соҳибшуда рақамҳо ҳам кор мекунанд. мақсад ки рақамҳо дар WhatsApp ва Telegram ҳамачӣ пайваст доранд. метавонед ки хатшон тамос гиред. срочна то қасуми холӣ алӣ шуда мешавад ва илтимос мекунед конкретна харидро. дӯстони азиз, марама занг занед ва лайкотона фаромӯш накунед занед. кадом то ки чӣ марки мошин ба шумо дар кор аст нависед пешкаштон мекунед. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи дӯстон Daewoo Matiz дар территорияи Москва срочна фурӯшӣ. Daewoo Matiz соли 2006-2012 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензинае, моторош 0.8 литра, коробка механикае, ҳолати мошин бадрон беҳтарин мошин меган идеални сайсени. дӯстон азиз, мошина меган сайсени зури бояд ҳама чиш мегад, ҳами ҷои дар корш мегад алиш кадаги аст, оригинал запчаст кад мегад мондагиай. ягон кора дора мегад, ҳама чизша мегад оригинал мегад, падзака задаги. кузуфиное мегад дӯстони азиз соз астае. хоб дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои мошин мегад 100% астае. 8-9 моҳи дига мондаги астае. балонош мегад дута пеш мегад пачка, дута ақиб 50-60% аст дӯстони азиз. хоб хай пули балоношам мегад мегзарем. хадавойшам мегад 80-85% астае. хоб мошин дӯстони азиз қарор дорад дар Москва, райони Цонцево. амихе Цонцево дӯстони азиз, амихе маълумотиям. мошин мегад то қасуми холе алиш намеша. обши мошин дар Москва дӯстони азиз, кадом то ки мехаред нархи мошин 155000 рубл бо муомила дорад. ин ҳами рақамҳои Россияи рақамҳо дӯстони азиз WhatsApp дорад. хай бо дар рақамҳошон бо то занг занед. агар кор накард дар WhatsAppшон тамос гиред дӯстони азиз. 155000 рубл бо муомилаи хуб дорад. мошинча мегад вообще сайсани зур экономни фақат мегири ҳай мекунӣ. хоб ягон савол дошта, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмида дар рақамҳои поёмдаста WhatsAppшон нависед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Zafira сайсаниҳои зур срочна. Opel Zafira соли 2006-2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензинае, мотор 1.8 литра, коробка механикае, сайсани мошин мегад зури бада мошина мегад, хуб мегад қимат гирифта мегад, хай ки дига ози қимат пухта намешавад, нарша хай ба як муқоиса мондиям. дӯстони азиз, ҳуҷҷат дорад мошин, утилизатсия кардаги аст, 4 та балон 80% аст, хадавой соз, кондитсионер дорад, дӯстони азиз кор мекунад. мошинча мегад тозаки бадай, чуқалакҳои фасони хеле свето. нархи мошина мегад 74000 гуфтаистиям, боз мақсад камтар муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. 74000 сомон муомила савдо дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастии 42 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 91 рақамҳо дар WhatsApp доранд.
оди мошин шумо ягон маълумот хуен ягон саволу иловагӣ дар рақамошро занг заред ки дар рақамҳои расмӣ ки рақамҳо мегафоти риксон 74000 сомон муомила дорӣ мошино рост гап хай мега қимат ғалиага мошинча хай тозак диска балонав краскана судаса канцанер электропакет ҳуҷҷат утул кардагӣ марамат ягон савол дошта бошем барои харидоро муомилаи хуб дорад метавонен занг занед ва дӯстон азиз одамои камхали мошинои фурӯшӣ дорем хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсул хон ки реклама кардан дар рақамҳои боло буда 20 ин рақамҳои барои реклама кардан наметавонем ки сурат маълумоти мошино ки ягон читора рӯй кунем мо реклама фурӯшда мегузорем мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ваз 21099 ҳастае дӯстон ки мошини фурӯшӣ бо нархи арзон ва мошинои савезка чихеле ки шумо хоҳиш карден мошинча хеле ки дастгаштиса срочно фурӯшай алишам мешавад ваз 21099 срочно фурӯшӣ соли 46 1994 ҳастае ки суифориш бензини холия мотори гӯшаши инжектора коробка механикаи ҳолати мошин бадрон беҳтарин мошин мегад хеле ки як даст гаштисай мошин мегад пӯшидагӣ задагӣ мегад хироштагӣ надорад дӯстон азиз ду балон мегад пачка ду балони архивш 80% астай 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад утилизатсия кардагӣ ҳаста дӯстони азиз хай боди бештари маълумотро худтон мегирем дӯстон азиз нархи мошина 15000 сомон гуфтаистанд боз муомила дорад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи тавилдара ва алиша мешавад ба ягон 06 ёки 07 боша мегад алиш мекунем ёки ягон опелам бошад ҳамин хел вариант мешавад 06 07 ёки опел варианти алиши боша мегад маслиҳат мекунем ин мошини ки мо реклама кардем ҳуҷҷат утул кардагӣ балоншам навастае нархи мошини 15000 муомила дорад рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшо ҳардушон кор мекунад рақамҳои димаш ватсапш марамат занг занед мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ дайво тико ҳастае дӯстон ки сайстаниҳои зуре ва светои сафеда бо нархи дастрас срочно дӯстони азиз мошина яъне ки духтаре кардага ҳастае срочно мошин мегад аккуратна гаштагиай мошинча тозаак дайво тико соли 46 1996 суифориш бензини холӣ мотори 08 литр коробка механика сайстани мошин мегад чоткай хай дар навора маълума ки мошин чихел тозаакай сайстани зура дӯстони азиз салоншам тоза балоншам нав краскашам ягон кор надорад фақат ки документош буд шидагиай нархи мошина мегад 23000 мегем бо муомила ва савдои хуб мегад мекунем мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи дӯстон яъне ки дар ҷалолиддини балхида қарор дорад нархи мошин 23000 сомон муомила савдош ҳастае дӯстон азиз мошина чихел гуфтам духтаре кардагааст мошин аккуратна мақсад ки ягон хали бисем афгор нестай мошин тозак астай 20000 мегам мақсад ки барои ҳуҷҷатош барои дига корош яъне ки муомила мешавад хоб ина рақамҳои соҳибшон мондагааст рақамҳои мегафон рақамҳо ҳам кор мекунанд дар рақамҳошон ватсап ҳам доранд шахсоне ки кан карена харидор ҳастен мошина мега аз пеш омада биден маъқултон шед муомила мекунем фақат хоҳиш ки одамои кан карена харидоро беҳуда норад ки фақат кан карена харидор мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки зил самосвал селхоз дӯстони азиз мошини боркаш айни сезони ҳамин хел мошино бисёр дар комментаре хоҳиш шуда будам баъри шумо рӯй кардан мода бо нархи арзоне срочно ҳама чӣ дорад зил самосвал селхоз соли 46 1985 ҳастае ки суифориш газ бензине моторош мегад уралай дӯстони азиз уралай коробкаш механикаи сайстани мошин мегад зури баъди мошина мегад ҳама ҷоша мегад тайёр кардагааст мошин мега ягон кор надорад ҳама ҷоша мега 100% яксола ҳуҷҷат нав кардагӣ балон ақиб мегад дӯстони азиз балонош мегад 90% пеш дӯстони азиз 70% дӯстони азиз балонои ақиб 90% пеш мегад 70% дӯстони азиз қадавоишам дар ҳолати хуби техникае хоб дӯстони азиз мошинча хеле чихеле ки мақсад дар навор десем мошин тозаак аста и хеле зило ред ки меғалтани хеле састаниё ина баҳри шумо мошин аккуратна ҳай кардагааста ва мошин хеле ки як даст гаштагаи мошина мегад ҳама ҷош намегад гарантия фақат мегири кора пеш мебарӣ зили тоза самосвал хоб нарша мега 85000 мега бо муомилаи хуб мегад мекунем ин мошини қарор дорад дар ноҳияи шаҳри туз назди ноҳияи шаҳри туз 856 мега бо муомилаи хуб дорад мошин идеални сайстани якумаш рақамҳои тсл 85 кор мекунад дуюмаш рақамҳои 47 ватсап доранд мошина мегад ҳама ҷош намегад гарантия омада мегад бин ин мошина фақат мегири кора сар мекунӣ марама дига маълумота худтон гирем мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ дӯстон азиз бо як тайга дайво тико ҳастае ки срочнаи фурӯшӣ бо нархи арзон срочна дайво тико ҳар дам тико аз як одам ҳастае ҳар даша хай бо адена реклама кардесем инаш арзонтарае бо нархи арзон срочна дайво тико рости гап инаша солша аниқша нагуфтан намедонем ки 94 95 ки 96 ки 98 аниқша нагуфтан хай мо 95 монде барои ки ҳамин средни мондем солша мегад рости гап нафаҳмидан акрафта хаз бо аз бибинем ё худшун ай ҳамин солошон ай 94 то
98 мешаванд дӯстон, то 97 мешаванд. Срочно фурӯши инаш арзонтар. Бензини холилаи мотораш 06 дӯстон, 08 астай, коробкаш механика, инашам документош буд шудагиай. Нархи мошина мега 12000 сомон гуфтед, инаш арзонтар бо муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. 12000 сомон савдо дорад. Қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дӯстони азиз, дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ 12000 сомон савдо дорад. Рақамҳои дастии мегафони исоибчо, рақамҳои ватсапшо шахсоне ки мехарем марама занг занед. Муомила савдош дар назди Капод марама тамос гиред. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D астаи дӯстон ки срочнаи светои сафед. Toyota Camry D Европа. Соли 26-2008 сол астае ки сӯзишвориш бензине, мотораш 2.4 литраи, коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон азиз. Мотораш 2.4. Хоб мошин мега балонош мега дӯстон азиз 180% ҳастай. Коробка мега соз. Расходош мега 9-10 литр дӯстон. Утулам дора мега соҳибшон дӯстон азиз. Хай нашод ҳуҷҷатча бухтор мепурсе, фақат утулша гуфта ҳуҷҷатча ягон чи гуфтагӣ нестай. Хоб нархи мошина мега 75000 мегем, бо хай хатихчон дӯстон аз гам мезанед чанд қадар арзон мешавад. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Илтимос фақат мега конкретна харидоро. Дӯстон азиз, намедонам ки чанд қадар арзон мекунам, наша хутон мақсад ки маслиҳат мекунем. Хоб мотор дар чӣ ҳолатай, бо кузовнои чӣ ҳолатай, ирара фақат ки аз пеш метавонем бинем. Рақамҳои дастии соҳибшон мондагӣ ҳастанд. Мошин дар шаҳри Душанбе 75 та, марама дигар маълумотша гирен. Хоб ялайкира дӯстон азизанед, чӣ мошине ки дар кор бошад ба шумо дар комментария монависед, мо мошинаи гуфтагӣ дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи караван светои бриз шампан срочно фурӯшӣ. Соли 26-1997 астае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардагӣ, аккумулятори пачка, баллон соз, краска нав. Хулоса мегӯяд ин мошин мега содатон азиз, мошин мега дар хона мегӯяд временно ховай. Нархи мошина мега 32000 мегем, бо муомила ягон сум мекунем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Фарход дӯстон азиз, 32000 сомон муомила савдош дар назди капоти мошинае. Оид ин мошин ягон савол дошта бошад, ягон маълумотҳои иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед. Фақат одамони конкретна харидор. Ва дӯстон азиз, агар одамое ки ҳамхали мошинаи фурӯшӣ доранд, хона, замин, квартира, хона ки реклама карданд, дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp, имо, Telegram дар роҳи мо рекламада мемонем. Лайк аз ин навбарот охираш тамошо кунед. Срочно. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон, Mercedes-Benz C-Class H-K. Соли 26-1995 астае ки сӯзишвориш газ бензине, мотори 1.8 литраи, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон азиз, мошин пол объёмния. Мошина мегӯяд як 8 моҳ пеш мегӯяд хидмат мегӯяд 45000 сомон мегӯяд гирифта. ҳозир нархша 28 намуда, барое ки мошин кор дорад дӯстони азиз. Мошин хай бамперошу танаш кор дорад дӯстони азиз. Нархи мошина 28 та мондиам. Хоб дӯстони азиз, мошина хай мақсад ки документошам гуфтагӣ нестай. Мошин мега дар хона хуб аст. Мошин хай расход дорад. Ин мошин дар шаҳри Душанбе дар управлени гаида мегӯяд қарор дорад, яъне ки пеши управлени гаида дӯстони азиз. Ягон савол дошта бошед, ягон маълумотҳои иловагӣ, марама дигар маълумотҳои пураша аз соҳибшон гирем. Мошина мегӯяд фақат ки камтар хеле расход мекунем, мегӯяд ки мошинчаи зуд мешавад. Марама метавонед маълумотҳои пураша гирем. Умуман алиш намешава, мега то қад суми холӣ ва илтимос мега конкретна харидоро занг занам. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ астае дӯстон, Toyota Mark D срочно фурӯшӣ. Соли 26-1996 сӯзишвориш бензин, мотораш 2 литр дӯстон, мотораш 2 будай, коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи хай ду бараш кам-кам, яда деталаш кор дорад. То охири сола мегӯяд ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. Мошинаи надесен дар навои на як параш парогаш неҷаш кор дорад дӯстони азиз, як мақсад ки хелияш кор дорад. Хай обшим бо рафта аз пеш бинем. Нархи мошина мега 21000 мегем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, муомилаш мешавад. Коробкаш автомата. То охири сола ҳуҷҷат доштай. Аки коробка, мотор бо иёша фақат ки аз пеш бинем. Ира ба телефон аниқ карда намешавад. Ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, рақамҳои поёмда, рақамҳои соҳибшон. Марамат, маълумотша гиред. Лайк карда навбарот охираш тамошо кунед. Мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ астае дӯстон, Opel Vectra A срочно фурӯшӣ. Соли 26-1995 астае ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.6 литраи, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Срочно мегӯяд, сум дар кора мегӯяд, бо муомила мегӯяд мекунем. Мотор, коробкаш мегӯяд вагони мегӯяд мондагие. Яъне ки мотор, коробкаш мегӯяд нав мондагия дӯстони азиз.
خب نرخ ماشین میگه 15000 میگه با معامله میگه میکنه ماشین قرار دارد در نویه وخشده اویدی اوپل وکتر دوستان از شما اگه معلومات خونگان سوال و ایلواگی در رقم‌های پایین زنگ بزنید معلومات پراش خودتون گیرید میگذاریم با 13 ماشین فروشی خوندای ستارکس هست دوستان که سراشنا فروشی خوندای ستارکس سال 2006 سال است که سوژفر دوستان عزیز دیزل است کارابکاش مکانیک است ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد دوستان عزیز سوداش میگه تنها میگه در نزد کاپوتی ماشین با تلفن سودا میگه نکنین اگر نقشه داکومنتش میگه چه گفتگی نیست کدام تو که میخریم با همش انیق خدا گیریم نرخ ماشین میگه 33000 میگه با معامله میگه میکنیم ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه خوندای استارکس ماشین مسافرکش در کامنتر بسیار خوشتون برایش موندیم یگان سوال داشته باشین اگر معلومات ایلواگی خوین اگر فهمیدن رقمشون موندگی است مگافون زنگ زنید تا سومی خوله علیش بالیش نمیشه میگذاریم با 14 ماشین فروشی نوبتی است دوستان دایو نکسی سویتوی سفید سروچنا سال 2006 فرش بنزین خوله موتور 1.6 لیتر کاروبکا مکانیک ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد چون از ماشین میگه بنزین خوله و ما میگه گاز دادگی نیست 4 تا بالون میگه پاچکا موتور میگه راسخود نداره خداویش میگه سوزای داکومنتوش میگه بوشتگاز سونا تخپاس برونه کی بوشتگاز سونا عزیز краска талаба мегӯяд каунтарак сунад мушинча мегӯяд нахадуай каунтар краска талаба мегӯяд сунад мушинчаи хе нахадуай хоб нархи мошина мегӯяд 9000 мегӯяд бо муомилаи хуб мегӯяд мекунад мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар дар ноҳияи кушониён нархи мошин 9000 сомон бо муомила савдо дорад оиди мошин ягон маълумот хоҳед агар ягон саволу иловагӣ дошта бошед агар барои анихта карданатон барои фаҳмидани худтон дар рақамҳошон занг занед ва одамое ки мошинаи фурӯшидорен хона замин квартира ягон чизи дигар хоҳем ки реклама кардан дар рақамҳои боло буда 20 муроҷиат кунем ва реклама мекунем ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда